100 доллара мо майда кардем. Чанд пул шид, ҳоҷӣ? 370. 373. 373 риёл. 373 риёл шид. Ҳар кадоме пулоша нишон де, ку чӣ хел аст, чӣ хел ранг дорад, чӣ хел намуд дорад. 100 риёла. 100 риёлаш. Ина 50 риёла. 100 риёлаш. Мана хел шайх аст. 100 риёл. 100 риёл будааст. Мана инаш 50 риёл. 50 риёлаш рангаш сабз будааст. Ин сурати шайх аст. 50 риёл. 50 риёл. Мана ин 10 риёл. Инаш 10 риёл. Ҳамашда сурати анами шайх аст. Мана инаш 2 риёл. И танга 2 риёл. Не 1 риёл. Инаш 1 риёл. Аки 1 риёл ба чанд қурб доштааст? Намедонам, яки. 360. Иша намедонам. Саломат бошед, дӯстони азиз. Ин пул, ин буд пулҳои Арабистон.